ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо боша моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз эълон карда гуфт ки муштарии ӯ Ҷастин Гейҷ аз ҳама ҷангвари хатарноктарин дар таърихи UFC аст. биёед суханҳои Абдулазизро гӯш мекунем. ба назари ман Ҷастин Гейҷ хиратмандтар ва боақлтар шудааст. ӯ сол аз сол боз ҳам хубтар ва сахттар шуда истодааст. ҳимояи ӯ хеле ва хеле беҳтар шудааст ва ма фикр мекунем ки ӯ хеле ва хеле ҷангвари хатарнок аст. худи ҳозир Ҷастин аз ҳама ҷангвари хатарноктарин аст ва ӯ аз ҳама ҷангвари хатарнок дар таърихи UFC аст. дар тамоми варзиши муҳорибаҳои омехта ба монанди ӯ дигар ягон ҷангвар нест, гуфтааст Абдулазиз. дӯстон, шумо бо суханҳои Али Абдулазиз розӣ ҳастен ё не? метавонед фикротонро нависен. ногуфта намонад ки Гейҷи дар охирон муҳорибаи худ Дастин Пориеро ба нокаути вазнин равон карда соҳиби камарбанди БМФ шуд ва ҳамчунин ӯ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди чемпионӣ шуд. шаби гузашта Рамзан Кадиров оиди турнири ACI 161 ва ҳамчунин оиди баромади Аъзам Ғафуров, Фаридун Одилов ва дигар ҷангварони клуби Аҳмад фикрашро баён кард. дар Москва шоми муҳорибаҳои калон ба анҷом расид. турнири ACI 161 лигаи ACI барои ҳамаи ҳаводорони муҳорибаҳои омехта як шови хеле хуб ташкил кард. дар карди асосии турнир устодони номдори муҳорибаҳои омехта баромад карданд ки баъзе аз онҳоро ба боварӣ ветеранҳои ин намуди варзиш номида мешавад. клуби Аҳмадро Саламу Абдураҳмонов, Мухаммад Вахаев ва Магомед Бибулатов муаррифӣ карданд. ҳамчунин Фаридун Одилов ва Аъзам Ғафуров аз Тоҷикистон. ҳузури ин гуна ҷангварони номдор ин шоми муҳорибаҳоро боз ҳам рангинтар кард, навиштааст Кадиров. хотиррасон мекунем ки ҳам Фаридун Одилов ва ҳам Аъзам Ғафуров дар гран-приҳои вазни худ иштирок карда истодаанд ва ҳар дуяшон ба якду финал гузаштанд. ҳамчунин рақибони навбатии онҳо маълум шуданд. акнун бошад танҳо саҳнаи муҳорибаҳои онҳоро интизор мешавем. чемпиони вазни миёнаи UFC Исраил Адесаня гуфт ки рақиби навбатии ӯ Ҳамзат Чимаев шуда метавонад. оё Ҳамзат Чимаев рақиби навбатии ман шуда метавонад агар ки дар муҳориба зидди Пауло Коста ғалабаи бабоварӣ ба даст биёрад? бале, метавонад. ман зидди Дрикус Дуплеси муҳориба гузаронидан мехостум, аммо ӯ имконияти муҳорибаи унвонии худро аз даст дод. ӯ гуфт ки почааш дард мекунад. шумо ба пои ман назар кунед. пои ман ба монанди пуфак аст, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем ки Исраил Адесаняро муҳориба зидди Шон Стрикланд интизор аст ва муҳорибаи онҳо рӯзи 10 сентябр дар турнири UFC 293 баргузор мегардад. ана Ҳамзат Чимаевро боша муҳориба зидди Пауло Коста интизор аст ки муҳорибаи онҳо рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 ба нақша гирифта шудааст. дӯстон, шумо муҳорибаи Ҳамзат Чимаев зидди Исраил Адесаняро дидан мехостен ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.